ами хокзанакое ки мерен бо ай пишти ами миллати ами рус гав мезанен ку мерен ҷанг мерен ай пишон гуфтиуга по ҷони хутона дар хатар монда фикри нао тара мекунен нао чара мекунен ини мин барои шумо дарс шава валлоҳи қасам кӯдакомона алоҳида ғам дода киштаву хор караву нест каресиян занҳоро алоҳида киштаву хор караву нест каре уна рӯзи ҳатта ҳароми дигаш файрод кард ри хонаш дуровард уборка файрод кард ку уну занака корчаса шаб кард куш вай бо инаи кӯдака дар мактаб куштан дарс намеша шумода пар тоен хезем биёем ба номи аллоҳ қасам аллоҳ ризқдиҳандаи ба худо қасам дар ватани худмо нони қоқада о тар кунене ки дар пеши кӯдакотона солим саломат нигоҳ кунене набарене мардуми тоҷик набарен дига ҳами кӯдакотона россияи қадар аз о натиеншона хор накунен ҳайф накуненшона ба номи худо қасам